ҳама сола санаи 16 ноябр рӯзи таҳаммулпазирӣ дар кишвар таҷлил карда мешавад. Бахшида ба ин сана дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 83 семинари омӯзишӣ гузаронида шуд. Семинари мазкур бо дастгирии фонди даро дастгирии аҳолӣ барои рушди оянда дар ҳамкорӣ бо ГПАК гузаронида шуд. мавзӯи семинар ин таҳаммулпазирӣ буда. дар он зиёда аз 30 нафар муҳассилини синфҳои 8 то 11 ширкат варзиданд. Парвина Боимуродова ҳамчун тренер дар ин семинар ширкат варзид. ӯ пеш аз ҳама мақсади гузарондани семинари омӯзиширо ба иштирокдорон фаҳмонд. гузарондани бозӣ дар ин мавзӯъ яке аз шартҳои асосии семинар ба ҳисоб мерафт. хонандагон ба ду гурӯҳ ҷудо шуда аз воқеаҳое ки онҳо шоҳид буданд нақл карданд. Як гурӯҳ доир ба кӯмак накардан ба нафарони танҳо ва барҷо монда ва дигар гурӯҳ дар бораи нафароне ки аз ҷомеа қафо монданду аммо одамон онҳоро дастгирӣ мекунанд мисол оварданд. ما در این شهر یک دختره که یتیمه که از خردسالی از پدر و مادرش جدا شده است انتخاب کردیم و هر روز به مکتب در مکتب با لباس افلاس میرفت و همسیفانش از بالای او خنده میکردند. روزی از روزها گذشت و آن دختره کلان شد و در صنفشان از همه پیشرفتنین دختر گشت و همسیفان از او شرم می‌داشتند که چگونه این دختره که یتیم که پدر و مادر ندارد از ما علاخوانتر شده است و میگفتند باید آدمان از این گونه از بالای این گونه دختران بیچاره خنده نکنند و به آنها دستی یاری دراز کنند. таҳаммулпазири хоси миллати тоҷик мебошад, гуфт зимни суҳбат Фотима Очилова, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 83 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. афзуд ки гузарондани семинарҳои омӯзишӣ ҷаҳонбинии толибилмонро ва ҳам дониши онҳоро васеъ мегардонад. таъкид гардид ки мавзӯи таҳаммулпазирӣ мавзӯи доғи рӯз буда метавонад дар оянда барои якдигарфаҳмӣ дар оила ва ҷомеа ба ҳар як нафар толибилм мусоидат намояд. хусусан ҳозир мо дар як замоне зиндагонӣ мекунем ки пур аз фитнаю ангезаю дестабозиҳо ҳаст ва бисёр оилаҳои ҷавон байни ҳам пош мехӯранд ва хусусан ҷавононе ки онҳо бетоқатанд ва зиндагиро барои худ як бозичае гумон мекунанд. ин гуна семинар омӯзиш хеле таъсири калонрасон. дар охир 6 нафар фаъолон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардиданд. ҳамчунин ба иштирокчиён вазифа гузошта шуд ки давоми ҳафтаи ҷорӣ дар мавзӯи таҳаммулпазирӣ эссе нависанд. ғолибонро гӯшмунакҳои бесим, павербанк ва флешка интизор аст. гузориши Саид Мухтор Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.